дар ним сол беш аз 17 000 шаҳрванди тоҷикистонро аз ҳудуди русия ихроҷ ё депортатсия карданд. вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон бо овардани ин омор аз шиддати рейду санҷишҳои мақомоти Русия ва идомаи ронда шудани муҳоҷирон хабар дод. бо дар назардошти ҳодисаҳои охири март санҷишу рейдҳо дар сарҳад ва дохили Россия ба таври доимӣ ва бо шиддат роҳандозӣ шуда бо сабабҳои гуногун, қонунваронкуниҳои қаблан содир шуда, риоя нашудани қонунгузории муҳоҷиратӣ, надонистани забон, одоби ҷамъиятӣ аз қаламрави он шаҳрвандон бозпас гардонида шуда истодааст. тибқи маълумоти ҷониби Россия танҳо дар 6 моҳи соли равон иҳроҷи зиёда аз 17 000 нафар ба қайд гирифта шудааст. вазир афзуд, дар 6 моҳи соли ҷорӣ беш аз 380 000 нафар аз Тоҷикистон ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия рафта, бозгашти онҳо дар ин давра каме бештар аз 324 000 нафарро ташкил медиҳад. дар ним сол муҳоҷирати меҳнатӣ 16% кам шудааст. мансабдорони Тоҷикистон ихроҷи муҳоҷиронро бештар гуноҳи худи онҳо ва чораҳои зарурии амнияти Русия меноманд, вале муҳоҷирони бозгашта ва пайвандонашон чизи дигар мегӯянд. не дакмӣ чункан не ҳичи қарз фарз каги боиси биле чун гирифтам ма оз мардум дар онҷа нимаш бесои фурдагия не дакмӣ кесан не ҳичи ғанда тоҷика гаштесан ин мере дакмӣ тан мекини ғамат метан бе дакмӣ тан қапан ғамат метан. дар вазорати меҳнат гуфтанд барои ҳалли мушкилоти муҳоҷирон бо мақомоти Русия вориди гуфтугӯ шуданд, вале дақиқ нагуфтанд ки он чӣ натиҷа додааст. ҷомеашинос Музаффар Олимӣ аз фаҳмиши дугонаи масъала ва дарёфти масирҳои нави муҳоҷират мегӯяд. бештарам буд баъзи воқеаи дигарам ба ин миқдор агар куштор нашудагӣ бошадам ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки акнун дар тамоми мақомот дар сатҳҳои гуногун бояд одамон фикр кунанд ки ин Русия як ҷое нест ки масалан абадан барои мо як ҷои кайфовар бошад, ҷои таъмини рӯзгор бошад, таъмини зиндагӣ бошад. вазири меҳнат ва муҳоҷират инро ҳам гуфт, барои коҳиши муҳоҷират дар ним сол беш аз 100 000 ҷойи нави кор ташкил шудааст. вай ҳамчунин талошҳои роҳкушоӣ ба бозорҳои меҳнати кишварҳои дигарро низ зикр кард. феълан тибқи иттилои расмӣ бештар аз 95% муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба Русия рост меояд ва ин кишвар як манбаи асосии даромади хонаводаҳои тоҷик ба шумор меравад.